Салому алейкум, бародарои азиз, бародарои қадрдон. Рӯзи ҳамат ба хайру шодӣ бошад. Дар куҷое бошед, Худованд нигаҳбонтон бошад. Ҳами давлати урус даем, ина ҷакода як паяпай гаштаисти. Ё светофораш 135, 34. О, бача, дидина светофора ире бинед, қариб якним ду минута. Диден светофора, бародаро? Территорияи Химки, тарафи Москва рафтаистем. Худо насиб, территорияи Химки, тарафи Москва мерем. Ина светоформон, ози светоформон чанд қи дигамон? 105. Дидена, рафте иста гурмид кардан. Ва алейкум басалом. Хуб ҳастем, бародар? Коротон хубай? Ҳама тинч, кор боротон хуб, зиндагиако хуб? Зинда бошед, сарбаланд бошед, бародаронам. Бародаронам, зинда бу, сарбаланд бошед. Инами майда майда тарафи Москва рафтестем, ака. Ина, хоб, бача, инҷа светофорош ҳам дрозе ҳастай, ки зинда боша. Ма гуфтам, я прямой эфир кунем, иқа чахчах кунем қати бародаро, як дидори ҳамдигарро бибинем, як рӯпарои ҳамдигар, як суҳбати бародарона, як суҳбати дӯстона кунем. Зинда боша, ҳазор раҳмат. Хуб бошӣ, Худованд ҳамавақт ҳамақе хуб бошӣ, бародарам, зинда бошӣ. Ҳоҷи, Садовод намеои? Садовод ду бор рафтам, бародар, Садовод ду бор рафтам. Али бос, Али бос, дӯстам, чӣ хел? Созе, тинҷан, коротон хуб аст, зиндагиако хуб ҳама тарафа тинҷ, корборотон хуб? Аҷра ну кавӣ кардем. Чӣ гапу хабарҳои дига? Ин ҳозир атория мост қати мегзарем. Ман моста шумо нишон буту. Ина мост таби, бача, ин мости Химкия нав шида. Бо ин моста нав кардаги бидем мост. Ина, бародаро, ина ҳар касе иҷода бисёр гаштага медонад, касе гаштагӣ нест, намедонад. Ин ҳами тараф одаем, майда майда тарафи Москва рафтестем. Зиндаву сарбаланд бошед. Бо мехонем, ака, мехонем. Салом, ҳоҷи. Ва алейкум басалом, ва алейкум басалом, ва алейкум басалом. Хуб ҳастем, бачаҳо, тинҷаин? Фазлиддин ТЖ 004, салом, ҳоҷи. Ва алейкум басалом. Инҷа салқинай, ҳоҷи Шеров? О, инҷа салқина ки хушрӯакай. Ҳозирашда, шукри Худо, салқинакай, нормальная, созай, вроде нормальный, на созай да, мақсад ки вай нест. Ҷонон, ай гуфтию ки созай, нормальная. Зинда бошед, сарбаланд бошед, дӯстонам. Дар ҷое бошед, набошед, Худованд нигаҳбонтон бошад. Ин моста бо айс омадем, ин моста бо айс омадем. Зинда бошед. Ман гапотонро мехонум, гапотонро мехонум. Акай Дӯстмурод, саломатият хуб? Алҳамдулилло, ҳазор ҳазорон бо шукр, ки саломатимон хуб. Саломатӣ дар ҷои аввала. Ҳама вақт саломатиро нигоҳ кунед, саломатитонро нигоҳбон бошед ҳама вақт. Ма камкам шуморо Москварам нишон бутум. Касоне ки дар Тоҷикистонанд, мақсад, чанд бор омода рафтаган, бо ёд мекунанд ин ҷоро. Ина ҷои ёд мекардаги торо ма камкам нишонтон бутум. мекардагитонро камкам нишон батам. Москва, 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 е Москва. Хоб, инам хеле гапу хабаро. Акай Дӯстмурод, чо мера? Ман Москва рафтесам, ай Химки тарафи Москва рафтесем, худо насиб кунад. Ноҳияи Темурмалик биё, гап нест, Темурмалик ак ҳама ҷоша рафтам. Советский, Кангурт, ҳама ҷоша гаштагӣ муҷора. Акай Дӯстмурод, зинда бошӣ. Ҳазор раҳмат. Шерои нар, шумоам зинда бошед. Гап нест, сарбаланд бошед. Сарбаланд бошед, ака бародаро, ман чӣ гуфтаниям? Мақсад, ҳар як нафар як коре дорад. Кори мо ҳамияй, бародаро, кори мо ҳамияй, ки мо як каса реклама мекунем, як каса ба навор мегирем. Мақсад, шумо дуогӯ бошед, ки мо ҳамин кормонро ба сари баланд ба пеш бубарем. Шумо дар бари мо бошед, шумо дуогӯ бошед. Ҳар як каса мо ҳам дуо мекунем, ки кори худша ба сари баланд адо кунад, дар хизмати халқ бошад. Ҳар як кас бояд ба сари баланд кори худашда пешрафт бошад, пешкор бошад, кори худша бо сарбаландона анҷом кунад. Албатта ки бо дастгирӣ якдигар, якдигаримонро дастгирӣ мекунем, зиндагимонро хубу хотирмон мегзаронем. Ассалому алайкум аз Узбекистон. Фархулло, Фархулло навистага, худи Узбекистон. Гап нест, сарбаланд бошӣ, бародари узбекум. Зинда бошӣ, сарбаланд бошӣ. Дар ҳаққи ғарибо дуо кун. Албатта ки дуо мекунем, ҳама вақт бо дуо мекунем, ки Худованди бузург пеши кори ҳамамонро кушода кунад, мо ғариборо ҳама вақт нигоҳбон боша, поку Парвардигорро дар паноҳи исматаш нигоҳбон бошаву давлати дунёро дар тори сари ҳамамон бирезону соқ саломат ба пеши падару модар, пеши зану фарзандамон бирем. Аллоҳу акбар. Зинда бошед, зинда бошед, бародаро, сарбаланд бошед. Мардуми Мастчоҳ, оҳ, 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 мардуми Мастчоҳ, зинда бошед. Хуб ҳае, корото хуб ҳа? Куҷоҳое? Мардуми Мастчоҳ, ма Бӯстонда, Бӯстонда бисёр будам, Бӯстонда ошноам бисёр аю. Ака, Мастчоҳи кӯҳнаро намедонам. Бӯстонда рафиқом, ҳамхизматом беҳад бисёрам Бӯстонда. Гап нест, албатта дар ғарибо дуо мекунем, зинда бошед. Ҳозир ай куҷо омадем? Ай тарафи Химки, худо насиб кунад, тарафи Москва рафтестем, ай тарафи Химки. Зинда бошед, зинда бошед, сарбаланд бошед, Худованд нигаҳбони ҳамат бошад. Дар куҷое бошед, набошед, Худованд нигаҳбонтон бошад. Ин рости гап, ин мошин мошини границаи на? Ин мошин мошини границаи не, ки мози хизмати ма дар ина, шукри Худо. Ин рӯз одих кард. Граница, ширкати Муҳиддин. Ҳамат медонам, канали ма ки даромадем, ширкати Муҳиддин ҳаст. Мо бо даъвати ҳамин бародарони Москва омадагем. Як дидори шуморо мебинем, ина дидори бародаронро мебинем. Ина ширкати Муҳиддин, ина бо як бор дига мегум тонад. Мақсад фақат барои граница. Мақсад, ма пурсидем, мега 100% раҳо тинҷа, тинҷ, соқ саломат ҳар рӯза мерем биёем, мега 100% тинҷа. Ҳар рӯза рафта омадистем. 100% тинҷа, мақсад граница, бачаҳо. Касоне ки граница мегзаранд, маҳрамат, ина рақамошон ҳастанд. Инҷа видеои маро бинед, ҳама видеомда ҳастанд. Зинда бошед, акай Дӯстмурод. Зағиртут ба пеш. Оҳо, мардуми Зағиртут, мардуми Зағиртут. Эй, сарбаланд бошед, мардуми Зағиртут, мардуми Булакдашт, мардуми Туятош, мардуми Нурофар, мардуми Сантуда, зинда бошед, зинда бошед, сарбаланд бошед, дар куҷое бошед, набошед. Шумо ҳама ҳамқишлоқиҳои маед, ҳамдеҳагиҳои маед. Ҳамата дӯст медорам, ҳамдеҳагиён, сарбаланд бошед, сарбаланд бошед. Ака, мошин ай Туркманистон омад, тараф Салавот рафтест, дигариш ай Вьетнам. Ноҷи, бачаи янгами ту. Э, сарбаланд бошед, сарбаланд бошед. Якта мошин. Сарбаланд бошед. Хе бигем, там бачаи янгами. Бачаи аками. Зинда бошед. Дарвоз, о, мардуми Дарвоз, мардуми Дарвоз, сарбаланд бошед. Сарбаланд бошед, мардуми дурдасти Дарвоз. Зинда боша, ҳазор раҳмат. Шумоам ба пеш, ҳама вақт сарбаланд бошед. Зиндаву сарбаланду хунобод бошед, дӯстонам. Остин кани ман занг задам. Роҳи сафед, бираҷон, ҳазор раҳмат. Шумодам барори кор бита, худо худо барори кортонро бита. Зиндаву сарбаланд бошед. О, бача, иноми ғарм, оҳ, сарбаланд бошед, мардуми ғарб, яке аз мардуми ба фарҳанг, яке аз мардуми ба маданият, мардуми ғармай. Бениҳоят лаҳҷаи ширинам дора як хел ҷош. Зинда бошед, мардуми ғарб, зиндаву сарбаланд бошед, мо бо шумоем. Зинда бошед. Паҳ, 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 паҳ! Навистае ки салом айноми бачаҳои Кулоб. Паҳ, зинда боше, мардуми Кулоби бостонӣ, мардуми ношикастпазир, яъне як мардуме, ки дар рӯи дунё ягон бор вилояти Хатлон, шаҳри Кулоб бой додагӣ нест ай қадимулаён. Ва инчунин ҳамин хел иддао рафтагӣ ай мардуми Кулоби бостонӣ ҳамин хел меравед. Кулоб ба пеш, Тоҷикистон ба пеш! Зинда боше, мардуми Кулоб. Ваҳдат чи? О, мардуми Ваҳдат Сити, Ваҳдат Сити, Ваҳдат Сити. Хай, ки мардуми Ваҳдат Сити ҳам мардуми маҳаллии худмона, мардуме, ки ҳама ҷои ҳам Тоҷикистон ҷамъ шидагем, ваҳдата сохтагем, мо ваҳдат кардагем. Зинда бошед. Душанбера, Ваҳдата солое ки ина падари ман нақл мекунад, Душанбе, Ваҳдат набудан. Мо ай Кулобу, ай Ғарму, ай ноҳияҳои дурдаст омадем, Душанбеда бозор кардем, бозор кардем, бозор кардем, шид Душанбе, шид Ваҳдат. Ҳами мо як тухмем, як миллатем, як навкарем, як лашкарем, як хунем. Зинда бошед, зинда бошед, дар куҷое бошед, ҳамата дӯст медорем. Мо тоҷикем, тоҷикзабонем. Тоҷикистон ҳама вақт ба пеш, ба пеш, ба пеш! Яташмаи май центри Тоҷикистонум, центри Тоҷикистон, яъне деҳаи Сантуда. Ина бо бидроен, бинависен дар Гугл, дар куҷо менависен, ки центри Таҷикистон где, полный ҳамин ай глобус дидаган. Центри Тоҷикистон дар Сантудаи, бародари азиз. Мо граница надорем. Усу бирем Данғара, Кулоб мерем, ису бирем Қурғонтепа, шаҳри Тузу, Қабодиёну Қумсангир мерем, ису боло биёем Нораку, мақсад, ису то Помиру ису мерем. Агар ису биёем, ису Душанбе, Хуҷанд. Мо граница надорем. Агар рост бигем, Ёғон қатита мегзарем, Душанбе, аз Душанбе та рост тариби Лейлобод. Един ҳамин одами без граница, центри Тоҷикистон нама худам бачаки центром. Барои ҳаматон дӯст медорум. Сарбаланд бошен, худо нигаҳбонтон боша. Айноми бачаки центр ба кулли ҳамватаном салом мерасонум. Худованди бузург, худо нигаҳбонтон, дар куҷое бошед набошед, худованд ёру мададгортон. Тоҷикистон ба пеш, зинда бошед!